ассалому алайкум. Айни ҳол мо қарор дорем дар идораи сомонаи оила. Айни ҳол ба назди кормандони инҷо меравем ба чӣ корҳо машғул ҳастанд ва дар пайи омода кардани кадом видеоҳои навбатӣ мебошанд. салом, рӯз ба хайр бошад Рустам. салом, рӯзи шумо ҳам ба хайр бошад. Айни ҳол аз пайи кадом корҳо ҳастед? рости гап, мо дирӯз як видеоеро дар YouTube канали Ойлатиҷи гузоштем ки дар муддати як шабонарӯз ки ҳоло ҳам нашудааст, дар муддати 12 соат хато накунам, ин видеои мо 39 000 просмотр аллакай гирифтааст ки як зан аз дари дили худ қисса мекунад ва ин занро шавҳараш кал карда муддати 40 шабонарӯз дар ҳамон маҳкам кардааст. ғайр аз ин навори дигаре дорем бо номи Гулнисо Маҳмудова, модари як ҷавоне ки дар Варзоб кушта шудааст. Ин навори мо дар муддати як ҳафта 153 000 тамошобинро ба худ ҷалб гардонид ва 17 000 аллакай ба ин лайк гузоштанд. бовар мекунед муроҷиати онҳое ки ба идораи сомонаи оила меоянд як дард доранд, мехоҳанд ки мақомот дастгирӣ кунад ва ба дардашон бархурд бошад. мо ҳамин гуна проблемаҳоро ҷамъоварӣ мекунем ва зиёд ба идораи мо меоянд, аз дарди худ шикоят мекунанд ва онро мо тариқи видео ба тамошобини худ пешниҳод месозем. то имрӯз ягон видеое шудааст ки масалан ба дарди ҳамон шаҳрвандон шикояткунандаҳо расида бошанд? албатта як навори видеоӣ доштем, ваям муддати як ҳафта мешавад, бо сарлавҳаи ҳақ ба ҳақдор намерасад, ҳақ ба пулдор мерасад. Як гурӯҳ сокинони шаҳри Панҷакен ба идораи мо омада арз карданд ки мақомот кори моро дида намебарояд ва мо маҷбур ҳастем ки ба президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон онро расонем ва мо муроҷиати эшонро, шикояти онҳоро ба навор гирифтем ва ба бинанда тамошобин пешкаш кардем. ва бовар мекунед дар як ҳафтаи охир мебинем қариб 300 000 нафар тамошобин онро дидааст, комментариҳо навиштанд ва ба мо занг зада гуфтанд ки аллакай мақомотҳои шаҳри Панҷакен ин чораи моро дида истодаанд ва айни ҳол мо аз шумо миннатдор ҳастем ки ҳамин кори моро масалан ба боло рафта расондед. имрӯзҳо сомонаи оила бисёртар мушкилиҳои ҷомеаро, яъне ба куштор даст дадани одамҳоро пайгирӣ мекунад. боре шудааст ки масалан аз шумо шикоят карда бошанд дар бораи ягон хабари нодуруғ гузоштан ё ки ягон маълумоти нодурусте гуфта бошед? шикоятҳо кам ҳастанд. барои он ки мо аз ҳамон ҷои ҳодиса гузоришҳо омода месозем ва ба тамошобин пешкаш месозем. агар ки як маҳал як ҳарфаш ё ин ки як ҷамоаташ мо ғалат кунем, онҳо ба мо занг мезананду мегӯянд ки шумо фалон ҷамоатро хато кардед ва мо зуд аз пай ислоҳ мешавем. ва ё ин ки агар ҳамон одаме ки мурда аз 3 фарзанд дошта бошад, мо дар ин ҷо 1 фарзанд дорад гӯем, хонаводаи он кас ба мо занг мезананд ки онро ислоҳ кунед. ин хел дар суд ё ки мақомот аз болои мо шикоят то ҳол нашудааст ва мо кӯшиш мекунем ки он чизҳое ки дар ҳаёти эшон ҳаст, ҳамон чизро ба мардум ба маърази тамошобин пешкаш созем, на он чизе ки дурӯғ аст. айни ҳол дар пайи омода кардани кадом видео ҳастед? як суҳбати аҷоибе дорем бо ҳаҷвнигори шинохта Гулбаҳор Ғафурова ва мо айни ҳол онро монтаж карда истодаем ва худо хоҳад пагоҳ ба тамошобини хеш онро пешкаш месозем. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, шумо ҳамчунин метавонед ба сомонаи Ойлатиҷи даромада обуна шавед ва беҳтарин хабарҳои рӯзро дар он ҷо пайгирӣ намоед.